Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай рӯзи 9 феврал турнири калони ACA 170 баргузор мегардад, ки дар он варзигари тоҷик Аъзам Ғафоров зидди варзигари бразилӣ Алан Гомеш муҳориба барои рӯйхат ба финали гран-при вазни 57 килограмми ACA мегузаронад. Дар ин навор мо оиди бартариҳои ҳар дуи ин ҷанговар ба шумо маълумот медиҳем. Ана дар охири навор бошад прогнози худро дар ин муҳориба хоҳем дод. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай Ғулом ва акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. оғоз мекунем аз рақиб. Алан Гомеш, варзигари 29-солаи бразилӣ, баромад мекунад дар вазни 57 килограмм. Қаддаш бошад 1,67 сантиметр. Рекорди касбии ӯ 15 ғалаба ва 5 бохт. ғалабаҳо: 6 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 4 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 5 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Бохтҳо: 2 бохт бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 1 бохт бо тариқи сабмишн ва 2 бохти дигар бо қарори доваро. Чӣ гуна ки фаҳмидед дӯстон, Алан Гомеш ҷангвари ҳаматарафа сахт аст, аммо тарафи сахтии ӯ албатта ки стойка аст. Гомеш карьераи касбии худро соли 2012 оғоз карда то соли 2017 дар ташкилотҳои каммашҳури бразилӣ баромад кардааст. Алан соли 2017 бо рекорди 9-1 бо ташкилоти ACB ҳозира ACA шартнома баста то ҳол дар ин ташкилот баромад карда истодааст. Соли 2021 дар турнири ACA 131 Алан Гомеш бори аввал бо Аъзам Ғафоров вохӯрд ва дар охири якум раунд бо тариқи нокаут ғалаба ба даст овард. Гомеш охирон муҳорибаи худро рӯзи 24 ноябри соли 2023 зидди Аскар Аскаров гузаронида бо қарори доваро ғалабаро аз даст дода буд. Чанд муддат пеш чемпиони вазни 57 килограмми ACA Қурбан Гаджиев осеб гирифт ва ташкилоти ACA ин муҳорибаро ба Алан Гомеш барои иштирок дар гран-при пешниҳод карданд. Ӯ бошад розӣ шуд ва акнун ӯро муҳориба зидди Аъзам Ғафоров интизор аст, ки ҳозир мо оиди Аъзам гап мезанем. Аъзам Ғафоров, варзигари машҳури тоҷики 30-сола, баромад мекунад дар вазни 57 килограмм. Қаддаш бошад 1,62 сантиметр. Рекорди касбии Аъзам 15 ғалаба ва танҳо 3 бохт. ғалабаҳо: 4 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 1 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 10 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Бохтҳо: 1 бохт бо тариқи нокаут ва 2 бохти дигар бошад бо қарори доваро. Бояд қайд кард ки Аъзам Ғафоровро танҳо 1 маротиба фавран шикаст додаанд ва ин корро Алан Гомеш карда буд. Ғафоров карьераи худро соли 2015 оғоз кардааст ва қариб ки тамоми карьераи худро дар ташкилоти ACA гузаронидааст. Аз аввал дар ташкилоти WFCA, баъд ACB ва баъд ACA. ҳамчунин Аъзам дар ташкилоти WFCA чемпион буд. соли 2019 ташкилоти ACB ва WFCA якҷоя шуда як ташкилот бо номи ACA карданд ва ба Аъзам ҳамчун чемпиони ташкилоти WFCA муҳорибаи унвонӣ зидди Юнус Евлоев доданд. Лекин мутаассифона дар ҳамон муҳориба Аъзам бо қарори доваро ғалабаро аз даст дод. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, соли 2021 Аъзам ва Гомеш бори аввал дар октагон вохӯрданд ва Гомеш пирӯз шуд. Баъди ин муҳориба Аъзам 3 ғалабаи пайдарҳам ба даст оварда ба якду финали гран-при вазни 57 килограмм баромад. Охирон муҳорибаи худро Ғафоров рӯзи 11 августи соли 2023 зидди чемпиони пешинаи Fight Night Global Вартан Асатрян гузаронида дар муҳорибаи хеле зебо ва дурахшон бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. Акнун Аъзам ва Гомеш рӯзи 9 феврал қариб баъди 3 сол реванш мегузаронанд ва ҳозир бошад оиди бартариҳои онҳо гап мезанем. Гомеш зарбазани хуб аст ва ӯ зарбаҳои вазнин дорад. Ҳамчунин ӯ ҷуҷитсои хуб дорад, ки 4 ғалабаи худро бо тариқи сабмишн ба даст овардааст. Лекин ба ҳар ҳол ӯ зарбазан аст. Ана Аъзам бошад, пас ӯ зарбазани якум дараҷа аст. Аъзам зарбаи хеле вазнин дорад, бокси беҳтарин ва ӯ яке аз беҳтарин зарбазанҳои ташкилоти ACA ба ҳисоб меравад. Оиди гӯштин бошад, пас Аъзам гӯштини худро кам нишон медиҳад. Аммо аниқ гуфта мешавад, ки ӯ дар гӯштин ҳимояи хуб дорад, ки чемпион Юнус Евлоев тамоми 5 раунд дар замин ба Аъзам ягон кори ҷиддӣ карда натавонист.
ғафоров доимо муҳорибаҳоро дар стойка мегузаронад ва дар бисёри ин ҳолатҳо ӯ муваффақ мешавад. Барои ҳамин дар стойка бартариро ба Аъзам медиҳем. Ана дар гӯштин бошад, бо каме бартарӣ ба Алан медиҳем, чунки ӯ ҷуҷитсои хуб дорад ва ҳар гуна усулҳоро истифода бурда метавонад. Оиди тобоварӣ ва таҷриба бошад, пас аз рӯи рекорд онҳо қариб ки баробаранд, аммо сатҳи рақибони Аъзам дигар буданд ва ӯ чанд маротиба муҳорибаҳои панҷраунда гузаронидааст. Аз ҳамин сабаб дар тобоварӣ ва таҷриба бартариро ба Аъзам медиҳем. акнун дӯстон мегузарем ба якум муҳорибаи онҳо ки як раунд идома дода буд. Дар ин як раунд Аъзам гомешро 2 маротиба ба нокдаун равон карда тавонист. Ба ӯ фишор карда зарбаҳои вазнин мезад ва пурра якум раундро Аъзам гирифта буд, аммо дар сонияҳои охир як зарба сар дода ба нокаут афтод. Барои ҳамин агар мо муҳорибаро дар умум ба ҳисоб гирем, албатта ки Аъзам бартарии калон дошт ва акнун ӯ медонад ки гомеш рақиби маккор ва хатарнок аст. акнун бошад дӯстон мегузарем ба прогноз, аммо пеш аз додани прогноз хотиррасон мекунем ки ин прогноз барои ставка кардан нест. Ставка кардан ҳаром аст ва мо мусалмонон ин чизро бояд фаромӯш накунем. Прогнози мо танҳо барои маълумот аст. Прогнози мо дар ин муҳориба ғалабаи Аъзам Ғафоров то сеюм раунд бо тариқи нокаут ё нокаути техникӣ. Мо боварӣ дорем ки Аъзам ин дафъа ба гомеш имконияти худбарқароркунӣ намедиҳад ва ӯро то раунди сеюм фавран шикаст дода ба финал мебарояд ва барои $1 миллион муҳориба мегузаронад. Аммо ҳамчунин дӯстон фаромӯш намекунем ки ин ММА аст ва як зарба метавонад ки бозиро дигаргун кунад. Шумо бошад дӯстон прогнозҳои худро дар комментария нависед. Ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.